Салом дӯстон, шумо нависед ки чӣ хел кашлоки PayPal идентификатсияша, яъне картаи визаро дабоид кунӣ ки идентификатсияш кор кунад ва чӣ хел пул гирифтан мумкин аст. Ва якум мегзарем барое ки карта дабоид кардан инҷода Links e-card ёки браузери фарқ надорад телефона ёки компютера перевести на русский мекунӣ. Привязывать карту нависага. Привязывать картаро интихоб мекунӣ. ва дар инҷа нависага карта чӣ хеле гуфтага номери картата менависӣ. бо инҷа перевести на русский мекунем ки шумода фаҳмо шавад. ва ина картат чӣ хеле ҳаста номери картата инҷа менависӣ ва инҷада тип карта нависага, яъне чӣ хели картаро истифода мебарӣ. ва инҷа картаи Visa, MasterCard мисол ними картое ки дар инҷа дидасе ҳамиҳо кор мекунанд. ва мода картаи Visa кор мекунад. Visa-ро интихоб мекунед, картатон ҳатман бояд Visa бошад. дар болои картатон Visa нависага, Visa ки гирифтед. ҳамин кашлоки алифмо бида картаи Visa худаш автоматӣ метавонӣ ҳамҷа бигирӣ. Алифмоби дорам хеле карта. Баъд инҷода чи ай ҳамин болои карта вақти номери картатона поёнашда сол шайда ай кадом то кама мисол 30 нестае мисол 12 18 12 20 ҳам хеле рақам дорад. ҳамн рақама дар инҷа мезанед. инҷа секретный код аст. Секретный кодаш боша пишти картатонда S2V англисӣ нависага. W неву V S2V ҳамхел нависага. ҳамро менависед кодша. дар инҷа рақамаш серақама аст. ҳар хел айда ҳам серақама мисол 320 360 ҳам серақамаро дар инҷа менависед. баъд дар инҷа адрестонро менависед. мисол дар киҷо зиндагӣ мекунед ҳамаша менависед. баъд поштавои индексатонро менависед. поштавои индекс мисол Google-да менависед. дар Google просто индекс менависед. баъд дар киҷои зиндагӣ мекунед. мисол бигирем душанберо интихоб мекунед. ва ина поштавои индекс ҳамаш дар инҷа нишон додагӣ. инамиёро бояд нависед дар инҷа нишон додагӣ. ва ина поштавои индекс мисол дар киҷо зиндагӣ мекунед ҳамаша дар инҷа интихоб мекунед менависед. инҷа дабоид нови адрес метавонед мисол ки аймаз ҳамаш сохранит кардагӣ. баъд инҷа аймаз ссилка на карту ай шумо сохранит мебуред. вақте навод кардед сохранитш мекунед. тамом картатон дабоид мешавад. ва барои чӣ хел пула гирифтан бошад сайт BestChange ном дорад. ина bestchange.ru ин сайтда медироед. дар инҷа шумо метавонед ина чӣ кашлоке дошта бошед. мисол инҷа iWebMoney савол додагиам ки чӣ хел iWebMoney мегирӣ. VMZ менависӣ. худаш WebMoney VMZ мебирояд. ва инҷа дабошад PayPal ёки ягон карт фарқ надорад чизи дигар. ягон картаи дигар дорӣ ё кашлоки дигар дошта бошӣ дар инҷа менависиш. ва ина PayPal-ро интихоб мекунӣ. мисол рубла доллара чӣ хелише ки интихоб кунӣ. ина ман рубла интихоб кардам. ва дар инҷа минималкаша нависага ки I50 ҳамин VMZ то 3000 VMZ-ро нишон додагӣ. агар ҳамин 50 VMZ кашлоктон надошта боша хай агар мисол рубл боша рубла нишон метавад. мехоҳад чанд қадар рубл бояд бошад. баъд ҳамин кашлоктонро интихоб мекунед. шуморо дар сайти обмен мегузаронад. ва ина кашлоки WebMoney-ро нишон дода инҷа боша кашлоки Payra ва инҷа дигар кашлокҳоро ҳам ҳаста метавонед интихоб кунед. ҳамин WebMoney бо чанд ҳамон чизо дорад кашлокҳо дорад. инҷа метавонед мисол Payer кашлок бигузаронед ёки ягон кашлоки дигар. чӣ кашлоке ки доред шумо. ва инҷа Ви отправить нависага дар бари ҳамин. инҷада 50 менависед мисол ёки 100 менависед чанд қадаре ки шумо доред масалан сум. баъд инҷа дар ина кашлоки Payer-тонро гирифтед ба следующийро интихоб мекунед ва дар инҷа электронни поштатонро менависед. инҷа электронни ҷавоб худаш нависага ваш учетный запись PayPal. аммо электронни поштаетон ки на электронни почта нависага поёнашда да PayPal регистратсия кардагӣ ва инҷа адрес электронни поштат яке мисол ягон чиз шумода хабар метавад. следующий мере
баъд ҷо аплатид мекунед, тамом пул дар кашлоки PayPal-тон ай любой кашлок мегузарад. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.